Салому алайкум ба тамоми мухлисои Шермаҳмади ҷун. Ба ҳаматон тани сиҳат таманно мекунам. Хайҷа основной мухлисои ма ҳама молодёжь састувай. Хай химан бад нестам, химан нормальнем. Фақат ба ҳама мухлисои молодёжь мегӯм, ки дар пиронсолӣ зидил кайфу сафо мерафтааст. Дар пиронсолӣ зидил кайфу сафо мерафтааст. Қадаме пеш мегузоштӣ, ба қафо мерафтааст. Ҷавонен, братство, пора ай газ нагиред. Сарбаландӣ. Хайҷа мухлисои калон-калонам ҳастанд. Ба ё чӣ мегӯм, тани сиҳат худтонро таъкид кунед, ки умртон кам мондай. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом, биродарои азизи Шермаҳмадҷон. Имрӯз бар шумо як қиссаи беҳтарин, и қисса не, и коре ки дар ҳаёт гузаштагӣ, дар бораи Маъруфу Шорух. Маъруф, Шорух дута ҷура як ҷода мешинанд, хай, суҳбат мекунанд. Маъруф қати Шорух ай кӯдакишон ҷура. Шорух Маъруфу мега: «Маъруфҷон, та ҳами часто туалет мери, ҳамун туалет чиро использовать мекунӣ?» Гуфтай: «Братан, нахе, туалети бумага ро использовать мекунам». Гуфтай: «Туалети бумага чӣ хел та ҳамун ҷои основной ту тоза мекунӣ?» Гуфтай: «Нахе, меқапум, хамешам тоза мекунам, мепартум». Гуфтай: «Братан, ту неправильно мекунӣ. Ҳоли ма туду усули нава. Анаха мегири туалети бумага, анаха мекунӣ, ане ҷакш, анаха мекунӣ, қад мекунӣ, ана мехел, ане ҷаша мебурӣ, ана хел остак як ҷо мемонӣ, ки братани ту дар кор меша. Анаха мемонӣ, анаха мегирӣ. И дирӯз ки медонӣ барои чай, анаха чилик мендозӣ, пас мери куну культурно тоза мекунӣ. И коғаз қити анахел, анахел палетса ки анаха тоза мекунӣ. Дидӣ, чӣ культурно? Агар хоҳе ки бифаҳме, и бумажка барои чай, гӯҳое ки ти нохун дуромдиге, ин иш қити сир мекунӣ. Братано, сарбаланд боше, лайка зер кунед.